дар толори кохи рӯдакии маркази вилоят ҷаласаи шӯрои ҷамъиятии вилояти суғд баргузор гардид. дар кори ҷаласа муовини раиси вилояти суғд Зайнура Азимӣ ва аъзоёни шӯрои ҷамъиятӣ иштирок намуданд. дар ҷаласаи мазкур рафти иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 январи соли 2021 дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, масъалаи роҳҳои пешгирӣ ва мубориза бо бемории коронавирус COVID-19 ва рафти ваксинакунонии аҳолӣ дар вилоят таҳлилу баррасӣ карда шуд. аз рӯи масъалаи якум, намояндаи шӯъбаи маъмурии ҳуқуқии дастгоҳи раиси вилояти суғд Илҳом Бониёзов оид ба рафти иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ маъруза намуд. гуфта шуд ки қонун асосҳои ташкилӣ ва ҳуқуқии қайди ҳарбӣ, омодасозӣ, даъват намудан, тартиби дохил шудан ба хизмати ҳарбӣ, адо кардан ва рухсат шудан аз хизмати ҳарбӣ ба қайдгирӣ ва ҳайати эҳтиёти қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ӯҳдадории ҳарбии шаҳрвандон, ваколатҳои мақомоти иҷроии марказии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳотро дар ин соҳа муайян менамояд. таъкид карда шуд ки то оғози даъват дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят бо қарори раиси вилояти суғд дар бораи гузаронидани омӯзиши пешаздаватӣ ва омода намудани шаҳрвандони солҳои таваллудашон 1994-2003 ба хизмати ҳарбӣ дар даъвати тирамоҳи соли 2021 чорабиниҳои омодагӣ гузаронида шуданд. илова намуд ки аз шумораи умумии даъватшудагони шаҳру ноҳияҳое ки то санаи 1 октябри соли 2021 омода карда шуда буданд, 319 нафари онҳо бо сабабҳои номаълум ҷои зисти худро дигар карда бо мақсади саркашӣ намудан аз даъват ба хизмати ҳарбӣ канораҷоӣ намуданд. инчунин қисме аз онҳо дар давоми моҳи сентябр ба муассисаҳои таълимӣ дохил шудаанд. ҳамзамон миёни иштирокдорони ҷаласа доир ба масъалаи якум музокира сурат гирифта табодули назар карда шуд. саҳми шӯрои ҷамъиятӣ дар фаҳмонидани ин қонунҳо ва умуман масъалаҳое ки имрӯз барои ҷамъият фаҳмидани он хеле зарур мебошад, саҳми арзанда доранд ва минбаъд низ бо иштироки фаъолонаи онҳо дар ин ҷода ҷамъияти мо қонунҳоро дуруст дарк мекунанд ва дар иҷрои амалӣ кардани ин қонунҳо фаъолият нишон медиҳанд. масъалаи дигари ҷаласа ин роҳҳои пешгирӣ ва мубориза бо бемории коронавирус COVID-19 ва рафти ваксинакунонии аҳолӣ дар вилоят буд ки сардори раёсати тандурустии вилоят баромад намуда қайд кард ки хатару хавфу хуруҷ ва сироятёбии аҳолӣ ба бемории сироятии коронавирус COVID-19 муаммоҳои асосӣ боқӣ монда, сохторҳои дахлдор фаъолияташро дар асоси нақшаи чорабиниҳо ки бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таъсис додани ситоти ҷумҳуриявӣ ва ҳайати ситот тасдиқ шуда аст, ба роҳ монда дар ин самт чорабиниҳои пешгирикунанда идома доранд. қайд карда шуд ки то санаи 21 декабри соли 2021 ҳамагӣ 1,628,438 нафар иммунизатсия гирифтанд ки марҳилаи якум 945,689 нафар ё 54,10% аз аҳолии гурӯҳи мақсаднок, бо воии дуюм бошад 682,749 нафар ё 39,6% мебошанд. гуфта шуд ки кормандони соҳаи тандурустӣ ҷиҳати пешгирӣ, интиқол ва паҳншавии мавҷи такрории коронавируси нави COVID-19 тамоми имкониятҳоро истифода бурда, хизматрасонии тиббиро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мемонанд. дар ҷараёни ҷаласа дигар аъзоён пиромони рӯзномаи он маъруза намуда оид ба фаъолияти шӯрои ҷамъиятии вилоят ибрози андеша намуданд. ба артиши миллӣ даъват кардани ҷавонон, тантанаи он ва барои ватани худ хизмат кардани ҷавонон шаъну шараф буд. имрӯз мо муҳокима қарор додем ва дар ин ҷо бисёр масъалаҳо матраҳ гардиданд. яке аз он буд ки имрӯз ба қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ҳамин масъала ба хизмати ҳарбӣ даъват кардани ҷавонон ва хизмати алтернативӣ ки солҳои зиёд мардум дар ин бора фикр мекарданд, андеша мекарданд ва пешниҳод мекарданд ки хизмати алтернативӣ ҳам бошад ва ки имрӯз ки ба қонунгузории ин масъала ворид гардидааст, хеле муфид аст. COVID-19 тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст. ин як масъалае нест ки барои мардуми Тоҷикистон омада бошад. ин масъалае аст ки имрӯз вақте ки мо ба хориҷи кишвар назар мекунем, ба давлатҳои ҳамсоя назар мекунем ва он муборизае ки зидди ин беморӣ бурда истодааст, моро вазифадор мекунад ки мо пеш аз ҳама худамон, аҳолии худамон, фарзандони худамон, хонаводаи худамон, муҳити атрофи худамон, хешу табори худамонро мо бояд ки имрӯз ҳифз ва ҳимоя кунем.
муовини раиси вилоят Зайнура Азимӣ дар рафти ҷаласа андешаашро ба масъулин доир ба иҷро иши саривақтии муқаррароти қонунҳои дар рӯзнома қайд гардида баён намуд. ҷаласаи шӯрои ҷамъиятии вилояти Суғд бо баррасии масъалаҳои дар рӯзнома буда ва қабули қарорҳои вобаста ба самти фаъолияти солонаи шӯрои ҷамъиятии вилояти Суғд дар соли 2022 ҷамъбаст гардид.